салом алейкум ба ҳар нафаре ки дар Федератсияи Россия қарор доранд. Бародаро, шумо мошин дорен ё велик дорен, бекорен, пас парки барори кор шумода имконият метиҳад ки ба мошинтон ё ба великтон доставка кор кунен. Барои кор кардан дар доставка ягон мушкилӣ нест. Рақамое ки шумо дидестен бародаро, дар ҳамин рақамҳо бинависен, телефон дасти хидм, дар хидм алоқа мекунем, подключатон мекунем бародаро дар доставка барори кор. ҳама почти кор кардестай дар шаҳри Санкт-Петербург, Москва ва дигар шаҳрҳои Россияда. Шуморо бурое кор кунед бародаро, корш бениҳоят хубай, бо бонус дора. Ҳамеша фаромӯш накунед. Барори кор дар хизмати мо шумост. Скоро Марио чемпионай, Марио глотка баканчемай шикастан миёна Марио. Ты метони, Марио, ты уже тонисти. Марио, ты дака ҷочиҳе гап задан та донисти. Марио чемпионай, Марио, да ами батл Марио. Просто мераба Марио, мекуна қатл Марио, мекуна диққат Марио, мекунаш қат Марио. Амиҷада бошанда наки бо диққат Марио, амиҷада шонта наки ягон парво. Тыра ягон зазор надоран дига мирғо. Ягон кас дата ягон хе намета озор, ягон кас дата ягон хе намиёва зазор. Марио дори да бар, Марио дори додар, Марио дори та дига чӣ ғам дори бародар. Пирши дидам беги, роҳати пирӣ раби, фақат Мариора тамошо кунӣ дастгирӣ раби. Марио вигирдар, Марио фақат ба пеш, Марио қатите мо мегем Тоҷикистон ба пеш, Марио ба пеш қатимон, Марио бо чемпионай. Ахи мо хиёл мекунем ки ози шампионе, не шон хав дорам. Мариора дидак шидак бодри, Марио беги лиғат ки даст шикофиш ягон бодринг. Агар ки надошта боши роҳед кунем ай ватан, чиста бодрингои калонай дада ҳақатан. Марио ты метони, Марио ты чемпиони, Марио ты бовар ки дар як образи пиони. Ты хита гум ки фаромӯш ки Мариои хуба, беги ти тапид ки даруд бикаш рӯи хуга. Фақат бидарон парту, фақат бомон засос, ба гапо дар дуруни синаи мозгаш ҳарос пайдо куна ай номи ты бидроянда ларза. Марио омадак майдони батл меларза. Марио ты чемпиони, Марио ты метони, Марио ты чико кардан та сағира медони. Марио фақат ба пеш, Марио нести тоқа, қатите мамиҷа ай дуридам да алоқа. Марио ты чемпиони, Марио ты метони, Марио ты чико кардан та да куҷо медони. Марио фақат ба пеш, Марио нести тоқа, мо қатитем додар ай дурирам да алоқа. Яке яки агар ки ёд кади если чо ватсап, ҳамиҷа даем алоқаем кам кам чахчах. дар дуриям боши да ғарибирам боши додар, ҳама садай қатитем ты мо дасти бародар. Марио мо фахр мекунем ки ты бори додар, дорем гуфти хидат ҳархе надоран нуво бародар. уво надора нагите додаре ки дар қабар, беста яне гапи чапа биқапа мустакам. ҳама садай Марио минус нашидай тамом, яне ки морам дар рӯи минус дабом дабом ноли мерем тамом накардем додар ҷон. ҳама сад фоиза фақат мора наранҷон. ман иншолло боварӣ дорам сари баланда, ман иншолло боварӣ дорам чеҳраи хирсанда. баъди батлам пешай батлам ты просто метони қатла, бити дарам муҷабрати ма бикун шаб диққат. ты тита пит кардан метони барои ки ты Марио эки е солдати ваҳдата. фақат дар ёд биёр сар боло, фукасани осмон беги додар. просто бира ба пеш, тита пит ки тай чодар, бибар лингоша биҷиқ поҷиқак да биҷиқ поша, ки янгара бо навардори сағира нозоша. тита пит карда метони барои ки медони дар куҷо чихе гап зани. Марио ба пеш метони, Марио ты нести тоқа, Марио минус тамом шид.